ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ ва мошинҳои фурӯшӣ ҳастад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед, мо бошад видеои имрӯзаро сар мекунем. дастгирии шумо пешравии ҳар яктаи мо шумост. кадоме дар видеои ман лайк мемонам, мо дуо мекунем ки пагоҳ соҳиби ин қадар пул шава ва проблемаҳошон тамом шава. кадоме дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика биҷиқен, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поёни видео. агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар вайбери ман ё ватсаби ман нависед. мо бепул реклама мекунем, бепул. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара 8 сотиқ заминай, 4 дар хона ҳаст, об ва светаш ҳаст, документ ҳам дорад. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст, фақат медарои зиндагӣ мекунӣ. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам ҳастай. хонара суроғшна фурӯхта мешавад. нархаш 175 000 сомон. касе харидори аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, аз номи канали мо гап занед, бо савдо ҳам карда мешавад. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегузарем ба дигар хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод 5 сотиқ заминай, 4 дар хона ҳаст, об ва светаш ҳаст, документош 100% аст. хонаҳо бо ремонти миёна таъмин аст. гирдаш маҳкам аст. кухни, баня дорад. хонара фавран фурӯхта мешавад. нархаш 220 000 сомон. касе харидори конкрет набоша, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, занг занед, бо савдо кунед. маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ашт 12 сотиқ заминай, 4 дар хона ҳаст, об ва светаш дар наздикиш аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. документ ҳам дорад. як кухни. хонара суроғшна фурӯхта мешавад. соҳиби хона гуфтагае ки сум лозим аст, ба ҳамин хотир мефурӯша. нархаш 100 000 сомон. касе харидори аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мошини фурӯшӣ ВАЗ 2106, соли бароришаш 2003, объем мотор 1.5, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач механик, перевод задний, кузаш седан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состояниш 100% аст. ягон дард надорад. 8 моҳи дека документ дорад. 4 та баллони нав, хадавоишам нав кардагиянд. нархаш 14 000 сомон. касе харидори аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона дар комментария нависед. айкуҷо хонаҳои, айкуҷо мошин, айкуҷо заминҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ арзон бошад,
шумо ҳатман фикротонро дар комментария нависен. мо фикрҳои шуморо мехонем. ай гӯҷое ки шумо гуфтен мо ай ҳамунҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед. дар видео лайк монед, видеоро поделиться кунед. беҳтарин комментария нависанро фаромӯш накунед. раҳмати калон барои дастгириётон. хай дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.